Ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо бо дарбораи дарвозаҳо мешавад. Агар шумо дарвоза харид кардане бошед, дарвозаро бояд чишта аҳамият дода баъд харид кардан накор. Ҳозир пурра маълумота аз Алкаи Абсалом мегирем. Ҳозиранги манзили мо шаҳри Бохтар, бозори Нехӣ мешавад. Яъне ки бозори Нехида дар ин ҷо олами дарвозаҳо ҳаст. Интихоб бисёр аст. Шумо омада бемалол интихоб карда харидорӣ кунед мешавад. Акнун бо диққат видеоро то охир тамошо кунед. Барои шумо дар бораи ҳамин дарвозаҳо маълумот медиҳем, чӣ хел дарвозаро харид кардан дар кор. Акай Абсалом, барои обуначумон чӣ хел дарвоза тавсия мекунем, чӣ аҳамият дода харид кардан дар кор? Барои дарвозахоро ака аҳамият бутан профил дар листода ака. Мисол ози материал се нав меша, 1.8 меша, 1.2 меша, 1.9 меша, 0.9 меша. Ҳамира аҳамият додан дар кор ба мисол ба тани кози як кас мега ки мисол ҳамин дарвоза 6000 дапустим. Ҳами груба 6000 мега. Мисол ман мегум 9000. У аҳамият материалша намета, качество корша аҳамият намета. Мақсад ҳама амира бояд фаҳмондан. Бояд пурсидан дар кор. Профилош чандай, листош чанд қати шидаги, чанд слой краска хурдаги, ҳамхелай. Мақсади гози нами ака дарвоза 4/3. Баландиш бар 4, баландиш 3. Нархи ҳами 8500 сомон ака. 8500 сомон. Профилош полни 1.8, листош 1.9. Доставка, установка 100-150 километра. 100-150 километр доставкаш ройгон. Акнун ҳозир 8000 гуфтем, ин арзон мешавад ки мешадагиш ҳам қа? Ха ягон чи бо мешава ака. Фаҳмо. Ҳозир ин 8000 гуфтем дар комплект дута почаш, боло оҳани боло, ду гай боло. Болода казиро кардани бошад чӣ хел мешавад? Казиро ака 4, мисол 4 метр, хелиш 80 мешава. 800 сом, 900 сом. Акун материал вобаста. Материал. Фаҳмо. Ина дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳозир 8000 дарвозаро нишон дадем. Акнун ҳозир бо дигар намуд дарвозамон ҳастай. Бо гуфтаест ки шумо дарвоза харид кардане бошен, якам профилиша мепурсен, размериш чӣ хела, талшинаш чӣ хела, листош чанд қати шидаги, чанд слой краска хурдаги, ҳамаша мефаҳмем, баъд харидорӣ кунед мешавад. Фреб накунед дӯстони азиз. Акун ҳар кас меган ки ин профилиш ихе мондаги не ки яхилош ҳаст ки тиник мондаги, ҳамода мо чӣ хел чӣ када бутем ки мардум бифаҳманд. Мисол шумо 1.8 мондаги ки 1.9 мондаги гуфтед, ҳамин мардум яхилеш намефаҳманд. Чӣ хел бифаҳмонем ки ҳамо бидонанд? Мақсад кадомиш ки ай пеш меоя, ҳаст мисол да пешо пора мекунем ки нишониш метем. Ака аввалиш ки фреб намекунем. Вақти фреб кади бурда мудофаи дига клей намеша, жалоб меояд. Мезанад дар YouTube мисол ҳар гапо безеб мезанад. Акун инсоф барои устохшон набутан, ҳамчунак фаҳмо. Вақте ки харидорӣ кардане бошед, марҳамат мебием, бо чашми худатон мебинен, оҳан ҳамаша нишон метад. Ҳамин оҳан қати шидаги гуфта барои шумо мефаҳмонед, баъд харидорӣ кардан мегиред. Хоб ина боз як дигар намуд дарвозамон. Хоб ино хайтек, стил хайтек. 3.5 ба 2.70. 3.5 ба 2.70. Листош 1.7, профилош 1.9. Без заказ. Мисол бо агар заказ намега ки стойка 1.8 қати, листош ҳам 1.8, ҳамаш қати 1.8 қати мешава. Ё ки 2 боша. Стойка обязательно 2.5 2.2 стойка. Хоб ҳозир ихелиш 2.5 3.5 гуфтем. Ҳозир қафодам як та дига давомуш дорад. Я параша, я параша. Ина қафодам як та дига параша ҳаст. Калеткаш мобайн ҳастан? Калетка мобайн, дасти рост, чап фарқ надорад. Любой хел гуфта. Ҳар када метена. Ин акаҷон доставка, установка 5500 сомон. 5500 сомон. Ям 150 километр доставка ройгон. Доставка установка дорад. Ина дӯстони азиз дарвозаи хайтек мустаҳкам 5500 сомон доставка установкаш. Акун дӯстони азиз ино худашон краска доранд. Ҳозир дар медонем як краскашам як номер када мерем. Ҳозир кадом краска қати шумо истифода мебаред ака? Краскози мо дар номер якум мақсад ки и қавқада занг назананд, мақсад ки автоб насӯзонад. Кадомаша ҳозир хушуша истифода мебаред? Пеш ҳозирам краска хамерина каталог ҳастай ки. Парадайна мондаги. Пеш ҳамё рафтеса. Баъд дига краскоона, краскои гладкия ё хамерина хамеро. Гладкиши рыж мешава. Баъд дим ё разадесем. Сифатҳои хубаш ҳами краскоа. Ҳами Ирона ё ки куҷо? Ӯзбекистон? Туркия? Дигаш Ирона ина. Пол дигаш Ирона. Як таша гирифтан нишон метем мешава? Мешава, мешава. Ина дӯстони азиз, ҳами краска қати истифода мебарам. Ҳами краскамон мақсад ки барои шумо бисёр сол хизмат мекунад. Ҳам хеле қавқада мақсудам 3 сол 4 сол 3 сол 4 сол да мақсад сифати хича гуна мекунад. Ҳами бо ҳами хубиш ҳами 3 сол 4 сол да як бор як краска кини бо беҳтарин мешава хизмат мекунад. Ин тахминан ҳами як банки краска чанд сом аст ака? Як ти краска ҳастай я намудаш 200 сомон ҳастай 170 сомон. 170 сомон, 200 сомон. Вобаста он рангошта. Ин бо 2 будаст литраш. мақсад 2 литр зиёдтар аст. ина дӯстони азиз, агар шумо дарвозатона краска кардане бошед, марҳамат инҷо омада краска харид кунед мешавад. Агар дарвозаи кӯна дошта бошад, краска карданаш чӣ хел мешавад? Мешава ки мега ки
мисол да 12 дақиқи краска брава ё ки ята мехара маҳсулотча пулизатор дорем красик дорем мерем 100-150 сум стора метам мезанем роҳ килоша нигоҳ мекунам давраи наздик дуру қариб мақсад колхозо боди ҷо боша ҳарчи бо дуртар боша бо қарибтар боша бо аз хулас имкон ҳаст ки дарозаи кӯҳнаро нав кардам бале бале мешавад акнун дӯстон азиз бо дигар намо дарозаро нишон медиҳем видеора охирҷа тамошо кунед барои шумо кадом намо дарозаҳо дар кор бошад марҳамат ака яксаломда муроҷиат мекунед барои шумо ҳамон дарозаро тайёр карда медиҳад хоб навбати дарозамон ин молочный свет мешавад чанд сомон ино чӣ қадар дароза 4 ба 280 нархи 6000 сомон доставка установка листо 1.8 и печатош 1.5 по 1.5 мағаз мешавад 1.5 мағаз намешавад 1.3 1.5 1.4 мешавад дугай боло 2 стойка қатъи 6000 доставка установка 6000 сомон 4 ба 3 4 ба 2.80 фарқ надорад ҳозир иро ягон ҷо заказ тайёр карда мондаги ё ки не ё барои витрина витрина ина дӯстон азиз марҳамат 6000 сомон бемало омада харид кардан бинад ин парабо ина ҳозир бисёр ҷода хайтек мода шудеста бисёр талаб хайтек пурдеписа ина дӯстон азиз бо иҷа ҳамун света варианти хайтекаш тамошо кунед и бо ауда бақватарака и полни 1.8 ҳамаш профилам листама 1.8 профилам 1.8 стойкош стенкаи 2.5 2.5 2.8 дорум 2.5 хазага фаҳмо и модело и фасоно хушон тайёр меоянд ё тайёран ӯзбекистон қадиш тайёр меояд хоб ин дарозамон чанд ба чанд 4 ба 3 дорем 4 ба 3 нарх 8000 сомон доставка установка ака краскашам краска мисол ира як слой зана мешавад як та то 3 слойра мезанем то 3 слой ки мақсад хичани қаба бада о намепушонада як слой 2 слой 3 слой мезанем 3 слой нормально места қоидаи мешавад фаҳмо хоб ин парада ина бо дигар намо дарозамон ҳамоша ин дароза 4 ба 2.70 5000 сомон нарх шака 5000 сомон ё як чанд нар ям 1.4 1.4 профилош чи профило полни 1.5 листо 1.4 стойка обязательно 2.5 фаҳмо ина ҳамон гуфтаги 150 км бемало доставка установка мегирад ина бо як намуди дигар вариант ям варианти нав хайтеки нав тамошо кунед дӯстон азиз ям бо светш беҳад аҷоиб шуда будааст краскашам беҳтарин краскаи хамер 4 ба 2.70 доставка установка 6000 сомон доставка установка о кадоме ки дар рӯза харӣ мея якум бора мисол бисёрш якум бора мея мегӯем ки ами дугай боло боша ё казироки боло боша беҳтарин мешавад ё хам намезанад ё тар намешавад ё дер мепусад ҳам бо бисёр хизмат мекунам дӯстон азиз агар шумо дарозаи нав харид кардед ҳатман казирокша монед барои шумо бо дарозаҳо бисёр сол хизмат мекунад и қавқада намепусад дӯстон азиз акнун бо як бор дига ипара нишон медиҳем бо як дизайни дига ҳаст ҷароҷена иқаша стринҷ карда мондаги мақсад ки ҳозир ҳамаша килонка мезананд чанг ягон чиз намешавад тоза озода меистад ин дарозамон ака 4 ба 3 доставка установка 6500 сомон профило 1.8 листо 1.8 мобайно 1.4 стойко 2.2 ина фаҳмон дӯстон азиз краскаи хамер листи боло лазер хай ҳамаш бу беҳбудия дига хеле ина бемалол омада худатон бо чашми худатон бинед кадом намудаш маъқул бошад дар WhatsApp муроҷиат мекунед барои шумо суратош ёки видеоша мепартояд интихоб мекунед размероша мепурсед барои шумо тайёр карда метиҳад агар тайёрш бошад ба хонатон равон мекунад масалаи доставкада яки раҳда бурданда краскаош хир мешавад ёки бо ягон безе мешавад вайда чӣ хел мо ҳамаш дар краскаро ки задем буд кардем краска мегирем ба хитон хати мебаред на свети хиж краска мегирем در جامعه مثال یا که خرید در زکات باشه обязательно میگن تاکسی روان خریداری کردن باشه دوستان عزیز به مالا شما مراجعه کردن میگیرین 120 کیلو 150 کیلومتر باشدم یگون جوش خرشیدگی باشدم کراskаш این برات توغ کرده تازه کرده برای شما ترک کرده میدید اکنون این پرادا بوینا برای کردکچا ادینا این دروازه هم کلای 320 با 260 3 متر 20 سانتی متر دروازش از کافودم این پراش هم هست پرا دیگه در تاگشو این کردکچ در دونش هست کردکچ در دون خب نخش هم این چورنی مازور کرد دستافکا установка داره پایش 2 پروفیلش 1.5 لیستو 1.4 1.3 چورنی مازور دستافکا установка لیستوش گویا که همین لیستو خاطر میشه یعنی که این لیستو کراسکا میشه شون آزاده کرده تیار کرده میمونه ما همه چی با در خمون هم مغازین همه چی خمون تیار میشه مقصد که قطع کردن و دیگه که چیز کردن این دوستان عزیز مدل پر به مال خود خرید کرده میگیره فکر شما چه خلاص فکراتم به مال وجود هست یا خرید دیگه پیش اومد اینا با یک واریانت دیگه این چند سومش چه خیلی شده که این کاجون 5.5 مازوریان
این مدل خیتک باینش پیچاد 4 با 260 5,000 сомон 5,000 сомон листози якини май иш як се стойкош 2 мисол бо заказ шава буга ки ба як 8 то як 8 ҷақида метоним хайтека ине ки ҳами хайра наметоним бо дига аз чи буга профилоша 2 буга мезанем разница ҳисоб мекунем чанд сом разница шид мегӯем ха разница мешавад териқати залатиси аралаш кардагиай хоб ино чӣ қадар ака нархошон ин акай 12 иш ҳами хайтек чиста хайтек хизша меёзи 4 ба 270 дастафка установка 6,000 сомон хон як 8 ҳамаш як 8 мустаҳкам мақсад ки и қавқада намепусад сифаташ хуб ин баъди мекор ака стойкош онози бо стойкомон 2 бо 2,8 ҳам ҳаста ки мисол плен мега ки 2 танакай намешавад ба хатар монем мегирем бо ба 2,8 мезанем амра фаҳмо дӯстони азиз рақамҳоша дар рӯи экран мемонем шумо чӣ савол дорем чӣ маълумот дар кор бошад аз соҳиби ҳамин сех бо пурандор маълумот гирифт мешавад ина тарзи дароза тайёр шиданаш якам грунтовка мешида ака грунтовка дуюмаш краскамо мешидагӣ бо айболаш ҳам бор дига мезанем дастгӯй мешавад ира вақти грунтовкаро мезанем як рӯз ду рӯз месада боз ҳам грунтовка хушук хоқ шавад бояда нархи дарозази 4 ба 3 полина жестой стенкаи 3 қад задага мақсад мустаҳкам нархиш 12,500 сомон уже байвой чиста пеш дар ин сеф ай чанд сомон сарча то чанд сомон дарозаҳо мешавад ҳозир 20,000 ай 20,000 поён задесем ай 20,000 поён мисол ай 4,000 5,000 боло сарча то 20,000 ҳозир дарозаи ки ҳаст сиротош ҳаст кор мекунем да кадомеша ки мо мезанем ҳаст дарозаи шоҳона задесем модели ӯзбекистонам задесем ҳаста хуҷанам задесем фаҳмо акнози даро медороем дар ин паравҷи дарозара краса кардестай нишон метем иш 4 ба 2 60 нархи ишам 5,300 сомон доставка установка листо як 3 профило якним стойкаш 2 ина нав краска карда буд кадааст худо хоҳад ҳозир хоқ шиданша интизор аст вақти хоқ шид чӣ карда мемонад бемалол омада харидорӣ карда мегирем дӯстони азиз барои шумо дароза мегӯем кареткача мегӯем барои гирдои тиреза балконодам решетка кардан бошад бемалол муроҷиат карда мегирем барои шумо тайёр карда медиҳад рақамҳо дар зери навор ҳаст бемалол занг зада муроҷиат мекунем айноми каналмон омад чӣ мешавад айноми канал омад ҳатман айноми канали шумо зидка дорем иншоалло боруст мешавад худо хоҳада ина айноми канал калхозобод омаде худо хоҳад бемалол харидор карда мегирем барои шумо боз ягон сум таъхир дода мешавад сар 150 километр доставка установкаш ройгон мешавад дӯстони азиз саломат бошед